ҳозирини гиромӣ, бо мақсади таъмин намудани биржа бо барномаи махсуси иттилоотӣ аз ҷониби муассисони биржаи фондӣ бо ширкати британияи кабири ҷимекс ки имрӯз дар ин толор ҳузур доранд, ки намояндаи он ҷаноби стюарт тернер ҳастанд, айни ҳол дар ин маросим ҳузур доранд лоиҳаи шартнома таҳия гардидааст ва дар рӯзи баргузории форуми байналмилалии соҳибкорӣ таҳти унвони саҳми соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ дар рушди устувор, ки 14 октябри соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе ба нақша гирифта шудааст, ба имзо хоҳад расид. ҳамин тариқ ҷиҳати ташкили инфрасохтори биржа зиёда аз 35 миллион сомонӣ маблағгузорӣ карда шуд. IP адреси муайян метавонед ба барнома дохил ворид шавед. барнома шумо ба кодҳо, ҳамун шифраҳои махсус барои шумо ҷудо карда шудаашро пешниҳод менамояд. Баъд аз ворид намудани ҳамун шифраҳо шумо ба платформа ба барнома пурра ворид мешавед ва хариду фурӯшро ина метавонад ба тариқи телефони худ кунед, планшет, компютер, ноутбук, фарқаш нест. Яке аз талаботҳо ин аудити байналмилӣ мебошад, балки ҳисоботи молиявӣ бо тасдиқи аудиторҳои байналмилӣ. амалиётҳо тавассути хариду фурӯш мебошад ва дар ин ҷо чӣ хел дида истодед, дар толор мо компютерҳои махсуси барои хариду фурӯш ҷойгир намудаем. ба шахсоне ки харид ёки фурӯш дар кор бошад, дар ин ҷо муроҷиат меёбад. Листинга